امروز 20 ماه 7 2022 насиб боша инами автобус меброя қурғонтепа меравад. то қурғонтепара нами автобус мерава. ин автобуси қурғонтепа омадагӣ насиб боша бо мегарда мерава обратно. инами автобусои қурғонтепа, инами автобусо ҳамаш қурғонтепа мераванд. автобусои российский фақат хуҷанд, кӯлоб, қурғонтепа, калхозобод инами автобусҳо мераванд. накоми агар ки раҳгӣ боша занг бизанед 902 44 04 сета на охираш. инами номерода занг бизанед, автобусҳо мераванд.